Ман ин корро ин хел намемонам. Чаро ба ман нагуфтӣ ки, чаро ба ман нагуфтӣ ки ман духтар нестам? Барои чӣ? Барои чӣ? Барои чӣ? Мекушам, мекушам. Мунис! Мунис! Робаёча! Зуд мараза бия. Ана омадам. Зуд рафта ин мошин пошината фурӯхта, пулаша гирифта ба ман биёр. Ман рафта аз ширкати Фаберлик барои худам маҳсулотҳои зебову хушрӯ мекардагӣ мехарам. Оча, барои Фаберлик шуда ман рафта мошинамро фурӯшам? Ҳа? Ман худамро хушрӯ мекунам, худамро зебо мекунам, миҷоҳома тов метиҳам, чашмома сиёҳ мекунам, лабакома сурх мекунам, духиҳои фас фас зада мардҳоя ба худам ҷалб мекунам. И очаҷон, ана акнун ман нафаҳмидам ки шумо чӣ қадар зебо ҳастед. Оча, агар имконият бошад, аз ҳамон тушат, аз ҳамон губнушка, аз ҳамон духиёе ки мардро ҷалб мекунад ку, ба оилаи ман, яъне ки зани ман камтарак медиҳед? Имконият бошад агар. Ман рафта мошинамро мефурӯшам. Майлаш. Майлаш, хайр оча, ман равам, а? Зиёдиҳошам аз зани ту метиҳам. Майлаш. Ташаккур оча, ташаккур. Хушхабар, ширкати Мавзуна шуморо ба кор даъват мекунад. Аз ин хотир бетараф набошед, шитобед, кор танҳо барои бонувон аст. Маблағи ба даст овардаи шумо дар тӯли як моҳ аз 2000 сомонӣ то 6000 сомониро дар бар мегирад. Барои дар ин ширкат кор кардан маълумоти олии шумо муҳим нест, танҳо хоҳиши шумо ба инобат гирифта мешавад. Пас шитобед то дер насозед. Хуб, холаҷон, ман нафаҳмидам ки дар ин саҳари барвақт шумо барои чӣ омадед? О, барои хабаргирии ҷиянам омадам. Шумо ҷиян доред? Бале. Кия ҷиянатон? О, ҷияни ман ту? Ман? Бале. Охир ами модари ту апаи ман мешавам. Мана писари ман, агар нашиносӣ. Мунис ҷон. Бале, ман Мунис. Хола, хола, хола. Ман фикр намекунам ки танҳо ба хабаргирии ман омада бошед. Ман фикр мекунам ки он рӯза коре ки ман ба шумову Мунис нишон додам, ба ҳамон хотир омадед. Ман Мунисро дигар дар кор қабул накардам, ба ин хотир шояд омада бошед, хола. Э, не, ҷони хола, туям гуфтида. О, ба хабаргирӣ омадем. Хай гуфтем як ҷиянама рафта хабар гир. Ҳам хел не, Мунис ҷон? Хай, бачаи холаро як хабар гирифтан дар кореку. Мақсад хабар гирифтани ман, ҳа? Бале, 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 хабаргирии шумо. Бале. Мо бачаи хола ҳастем ку. Ман ифтихор мекунам аз шумо ки қадаматонро дар хонаи ман мемонед. Ташаккур. Лекин ман гумон намекунам ки шумо сидқан ба ин хона омада Мо бошед. сидқан омадем. Мо ҳаракат карда истодаем ки яъне ки хешу таборӣ канда накунад. Бале, бегуна нашавем, бегуна. Ту чӣ хел нағзакак ҳасти, Фарух? Инсони хуб. Бале. Инсони хуб. Ами мардаки кам-кам бо ақл. Кам-кам омада аз замин дарс гирӣ, чӣ кор мекунад? Насиб худо хоҳад аз паго. Худо ба шукр, ба ин хел зиндагии хуб расидам. Аз ҳамин хел бародари золиме ки ба азобу ба таънаву киёна рӯзамро гузаронд, ҳамин шавҳарӣ кардам хубтар. Бисёр одамҳо ёш ҷавон мегӯянд. Не, пирам бошаду зиндагӣ хуш бошад, дар назарат ҳеҷ вақт на пирияш метобаду, на дигар корҳояш. Шукрона ҳаминашба ки ин қадар зиндагии хубро дидам. Шумо чинед, холаҷон? Майли хуб? Майлаш. Майлаш. Майли хуб. Бачаи хола. Мунис, катагиша дидӣ? Ой! Деоти пойлуч бо катагӣ мехӯрд. Ман медонам ки шумо бо дили сиёҳ наомадаед. Дили мо сиёҳ, нақшҳои мо сиёҳ. Чи мо бо дили сафед меомадем? Бо дили сип сиёҳ мебием, сип сиёҳ. Хуш омадед, меҳмони мо. Нури дида тоҷи сар, марҳамат. То вақте ки ҳастам ҳеҷ гоҳ фаромӯшаш намекунам ё таркаш намекунам. Хубтараш бо ҳамин зиндагиамро тинҷ кунам, хубтар мешавад. Аз таҳна якам халос мешавам. Нону обе ки маро бидиҳад, беминнату бетаъна, таъназори ягон кас намешавам дигар. Ба ҳаминам Худо ба шукр. Хонаву дарам 100%, шароитам 100%, дигар муҳтоҷи ҳеҷ кас намешавам. Худо ба шукр, ба ҳамаашам. Аз ин роҳе ки интихоб кардаед, ҳардуи шумо ягон вақт пас намегардед. Чизеро ки ман ба чашмам дидам, дигар чӣ ҳоҷати факт? Худо инсофатон диҳад, хула. Як кас будед, имрӯз ду кас шудед. Лекин мегӯям, бадхоҳи касон ҳеҷ ба мақсад нарасад. Шумо аз ҳамон гурӯҳе ҳастед, ки ҳеҷ ба мақсад намерасед. Ҳалолатон буд. Кай бошад, ки ранги мард зиндагӣ карданро омӯзед? Хайр, Мунис, модарат зан ҳаст, лекин ту чӣ гуна мард ҳастӣ? Ҳайрон мешавам. Таваккали ҳарду бар Худо. Дуруд, дӯстони азиз, умедворам ҳама каса хуб ҳастед. Иншоалло қисмати сиро ба пурра съёмкаашро имрӯз буд кардем. Рӯзи душанбе, сешанбе, шояд то рӯзи чоршанбе монтажмо буд шавад ва филм пешкаши шумо шавад. Яъне интизор бошед, ҳатман мешавад. Худо нигаҳбони шумо бошад.